боло рафтани нишондиҳанда барои ҳисобҳо. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Ронандагон дар соли 2026 чӣ тағйиротҳо барои ҷарима ситониданшон шудагияд? Бародарое ки мехоҳем донистанд аз Русия депортатсия дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебирояд бинависонен, проверка запрет мекунад. Чихеле ки медонен ҳамасола нархи нишондиҳанда боло меравад ва аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда чандин ҷаримаҳоро ҳам низ қимат мешаванд. Бо сабаби аз 75 сомон ба 78 сомонӣ боло рафтани нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз 1 январи соли 2026 дар ҷумҳурии Тоҷикистон маблағи боҷи давлатии андоз ва ҷарима зиёд шуд. Ронандагоне ки бидуни иҷозатнома шишаҳои мошинҳоро сиёҳ мекунанд, ҳангоми аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дастгир шуданд, дар соли 2026 акнун ҷаримашон баробар ба 11700 сомон мешавад. Но гуфта намона ки дар соли гузашта камтар буд. Ва дар бораи дар ҳолати мастӣ идора кардани мошин ба ҷои 22500 сомон айни ҳол 23400 сомонӣ ҷарима таъин карда мешавад. Ва барои дар ҳолати мастӣ беҳуҷҷат рондани мошинҳо бошад, аз ба ҷои 30000 сомон дар соли 2026 31200 сомон ҷарима пулӣ пардохт карда мешавад. Барои ташкил кардани гонкаҳои мисол ки иҷозат нестай дар соли 2026 дар ҷумҳурии Тоҷикистон 31000 сомон ҷарима карда мешавад. барои бидуни рақами қайди давлатӣ идора кардани мошин 390 сомон, барои ҳуҷҷати муоинаи техникӣ яъне техосмотр надоштани мошин 234 сомон ҷарима карда мешавад ва барои чароғаки роҳнамо барои итоат накардани светофор бошад, дар соли 2026 ҷарима муқаррар шудагиай ба 390 сомонӣ. Яъне бародарони азиз ва гиромиқадр, дар соли 2026 як нишондиҳанда баробар шид ба 78 сомон ва аз сабаби боло рафтани анаҳамин нархи нишондиҳанда мо хостем ки дар имрӯза видеоҳомон ҷаримаҳои ронандагонро пешкаши шумо бигардонем, то огоҳ бошед мо шумо ба қонуншиканиҳо роҳ натиҳем. ибад информатсияи нав метонен ба дигарорам равон кунен, чизи даркорӣ барои ҳаррӯза истифодабарии шаҳрвандон мебошад. Зинда ва сарбаланд бошед. Саволотон бошад бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com